Салом алейкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо жемпрои тоза туркӣ ҳоҷиёна, саб, сафед. Ай размер чанд сар мешаванд? Ай размер чанд сар мешаванд? Ай L сар мешавад то чанд XL? То се XL, яъне ки то 60 пӯша ҳам доранд. Баъзеёш 60, баъзеёш ай 60 то 58. Ана масалан анамиш то 60 дорад, 60 пӯш. Анамиам балшимеркан. Ина балшимеркаи калон фасон. То 60 пӯша метавонед ки занг бизанед. Иҷода чанд намуд моделош ҳастай. Нархи ё 450 сомон. Магазинда 600-700 сомон. 450 сомон марҳамат. Занг бизанем. Касе ки мехоҳад, мо шумода доставка дорем. Ё дарозанд. Дарози айзону поён ана апа? Апа айзону поён ана? Дарози айзону поён. Ай и тарафша мегирам. Ё хай ҳоҷиёна туркӣ тоза 450 сомон. Най дарунаш ҳам хеле пашти, ягон фарқият надорад. Пешаш яке ранги чиёрия блестящий кадаге, пуштам ҳами хеле ягон чи надорад. На иш бигирем, иш инам хеле остинаш хеле кушод кушодан ҳоҷиёна ина то поёна. Ишам нигоҳ кунем то поёна. Рози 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 рафа рози як дақиқа. Ана як 450 ина меяй. То метавонед ки смело занг бизанед, мо шумода доставка дорем. Нарх 450 сомон, магазинда 500 600 мефурӯшанд. Ай 500 даку наметан, 600 мегирен ай магазин. Марҳамат занг бизанед, мо шумода доставка мекунем. Апаҷон, бір минут, бір минут апаҷон. Ина иш ихела, ина моделоша як бор мо ай дур бигирам. Шумо як тараф бинед, ина якум моделш дига хелтарай, иш дига хелтарай апаҷон, видеода меғафти, видеода меафти. Ана ин моделш бо камтарак дига ҳай, холча холча, а иш клетка клетка ҳай, а иш нехели хати рост рост дорад. Мисол касе ки мехоҳад доставка, мо шумода обязательно доставка мекунем. Боқӣ сарбаланду обод бошед, видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.